ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. дар нашри ранбатии барномаи милитсия хабар медиҳад дар баробари ҷузъиёти баъзе аз ҷиноятҳои таъсири васеъи ҷамъиятӣ дошта ба фаъолияти милитсияи суғд шуморо ошно хоҳем сохт. таи якчанд дақиқа моро пайгирӣ кунед ва аз ахбори криминалӣ огоҳ гардед. дар саҳифаи аввали барнома аз иди касбӣ хоҳем гуфт. 5 декабр рӯзи таъсисёбии воҳидҳои таъиноти махсуси милитсия мебошад, ки соли 1995 дар сохтори вазорати корҳои дохилӣ ташкил карда шудааст. ба ин муносибат дар қароргоҳи дастаи таъиноти махсуси милитсияи вилоятии суғд чорабинӣ доир гардида кормандони ниҳоди мазкурро қадршиносӣ карданд. субҳи рӯзи 5 декабр дар қароргоҳи дастаи таъиноти махсуси милитсияи раёсати воҳидҳои таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд воқеъ дар шаҳри Бӯстон бахшида ба солгарди рӯзи таъсисёбии воҳидҳои таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилӣ чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. чорабинии ҷашнӣ бо иштироки сардори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов, раиси шаҳри Бӯстон Нигорахон Ғаффорзода ва ҳайати шахсии даста ҷараён гирифт. дар оғози ҷамъомади тантанавӣ ҳамчун арзи эҳтиром ба муқаддасоти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирокчиён суруди миллиро сароиданд. сипас сардори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд диловарони дастаро бо иди соҳавӣ табрик намуда дар пешаи пурифтихору бошараф ба онҳо барор хоста оид ба фаъолияти амалии воҳидҳои таъиноти махсуси милитсия дар барҳамзании нақшаҳои ҷиноятии қувваҳои бадхоҳ, пешгирӣ аз бетартибиҳои оммавӣ ва саҳмгузории диловарони даста дар амнияту суботи кишвар маълумот дод. дар маърузаи табрикотии раиси шаҳри Бӯстон гуфта шуд, ки фаъолият ва кору хизмат дар ҳайати воҳидҳои таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилӣ нишонаи садоқат ба сарзамин, дӯстдории ватан ва мактаби мардонагӣ мебошад. лозим ба ёдоварист, ки воҳидҳои таъиноти махсуси милитсия аз рӯзи таъсисёбии 5 декабри соли 1995 то ба имрӯз дар набарду муборизаҳои вазнин аз мактаби шуҷоату мардонагӣ ва имтиҳону озмоишҳои сангин гузашта ба як ниҳоди боэътимоди таъминкунандаи амнияти кишварамон табдил ёфтааст. дар рӯзи иди касбӣ бо фармоишҳои вазорати корҳои дохилӣ ва раёсати он дар вилояти суғд кормандони фаъол бо медалу нишон ва сипосномаву ифтихорнома сарфароз гардиданд. ҳамчунин аз ҷониби раиси шаҳри Бӯстон якчанд нафар кормандони даста бо сипоснома ва тӯҳфа ҳавасманд карда шуданд. дар идома ҳайати меҳмонон бо дастовардҳо ва таъминоти модди техникии даста шиносоӣ пайдо намуда оиди иқтидори лавозимотҳои ҷангӣ ва шароити буду боши диловарони даста маълумот гирифтанд. мегузарем ба тафсилоти хабарҳои криминалӣ. мақомоти милитсия шаҳри Конибодон санаи 24 ноябр ҷинояти одамкуширо ба қайд гирифт. ин ҷинояти дараҷаи хавфнокияш махсусан вазнинро шаҳр додан хело дарднок аст, зеро модари муштипар, ки ба меҳрубонӣ ва навозиш сазовор аст, дар синни 65-солагӣ аз ҷониби фарзанди нохалаф бо бераҳмии махсус ба таври ваҳшиёна ба ҳалокат расонида шуд. санаи 24 ноябр милитсияи шаҳри Конибодон ҷинояти одамкушиеро ба қайд гирифт, ки огаҳӣ ёфтан аз асли воқеа касро нороҳат менамояд, зеро модаре ба бадмуомилагии фарзанд рӯбарӯ шуда ба таври маҷбурӣ аз ҳаёт маҳрум гардид. модари се фарзанд Шаҳрванд Нормат ва Ҳалимаҷон Мамадовна соли таваллудаш 1958 истиқоматкунандаи ҷамъияти деҳоти Фирӯзобад, ки аз соли 1993 инҷониб дар қайди касалиҳои рӯҳӣ меистод, дар манзили истиқоматиаш бо аломатҳои марги маҷбурӣ, ки бо истифода аз корт расонида шудааст, дарёфт гардид. гурӯҳи фаврии тафтишотӣ аз ҳисоби кормандони мақомоти милитсия ва прокуратураи шаҳри Конибодон муайян намуд, ки ҷабрдида дар суроғаи зисташ ҷамъияти деҳоти Фирӯзобад кӯчаи Пахтаобод ҳавлии рақами 423 бо фарзанди хурдиаш Норматов Шаҳриёр Шарифҷонович соли таваллудаш 1991 якҷоя зиндагӣ мекунанд. содиршавии ҷинояти дараҷаи хавфнокияш махсусан вазнин натиҷаи муноқишаи модару писар буда модари муштипар, ки ба меҳрубонӣ ва навозиш сазовор аст, дар синни 65-солагӣ аз ҷониби фарзанди нохалаф бо берҳамии махсус ба таври ваҳшиёна кушта мешавад. من خواستم تونی کاتکی زدنی بودم. گوجات به زدنی شده. زدنی بودم انجام میزنم. کادشو من گرفتم روشون بزدم. اشکمشون بزدم. دستشون بزدم، کالشون بزدم، گردنشون بزدم، قاطدم مردم. یه هفته گفتشو، یه هفته ایزولاسyon خون بود. گرفتم بیاریم به پاختم. بعد خونو burada mondu mu? دیگه چیزشون پوشانده مونده. خارونده مونده.
136 зарбаи халанда буранда бо истифода аз корди хоҷагӣ ба ҷисми модар зада баъди ба ҳалокат расонидан гумонбаршуда Шаҳриёр Нурматов дар пай нест кардани изи ҷиноят мешавад. Иваз намудани либоси ҷабрдида, покиза кардани фарши хона аз хун, тоза намудани корди дар ҷиноят истифодашуда, ба дигар ҳуҷра гузарондани ҷасад ва болои рахти хоб гузоштани он аз ҳаракатҳое мебошанд, ки гумонбаршуда ба хотири дурӣ ҷустан аз ҷавобгарӣ анҷом додааст. Аммо чунин эҳтиёткорӣ ба ӯ кӯмак накард. зимни роҳандозии маҷмӯи чорабиниҳои оперативӣ, тафтишотию криминалистӣ ва дарёфти далелҳои шаҳид даст доштани фарзанд дар куштори модаре, ки ба ӯ ҳаёт бахшидааст, тасдиқ гардид. Биём аммам ҳамҷанда картанда хӯрафтагӣ будааст. Ягон захм буд гардан шумо? Гардан мин бурдагӣ будааст. муноқиша миёни модару фарзанд дар ҳуҷраи хоби Шаҳриёр Нурматов сурат гирифтааст ва як рӯз баъд аз ҳодиса гумонбаршуда ба пайвандон оиди ногаҳон ба ҳалокат расидани модараш хабар медиҳад. Аммо аломатҳои марги маҷбурӣ ва санҷиши қазияи марги гӯё ногаҳонӣ асли воқеаро рӯшан сохт. нуқси равонӣ доштани гумонбаршуда Нурматов аз фарзияҳоест, ки дар ҷараёни тафтиши пешакӣ санҷида шуда хулосаи ташхиси мутахассиси равоншинос гирифта мешавад. лекин то рӯзи ҳодиса номбурдан дар қайди касалиҳои рӯҳӣ намеистад. Айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд низ ҷинояти одамкуширо ба қайд гирифтанд. иштирокчиёни ҳодисаи хунин мардони рӯзгордидаи нафақахӯр мебошанд. санаи 27 ноябр тахминан соатҳои 17:40 шаҳрванд ҳусейнбой ҷураеви 69 сола иstiqomatkунандаи шаҳри Хуҷанд дар кӯчаи Акрамови маркази маъмурии вилояти Суғд бо шаҳрванд Мухтор Акбарови 64 сола сокини шаҳри Хуҷанд вохӯрда аз сабаби мавҷуд будани хусумати шахсӣ характери молумулкӣ дошта бо истифода аз корди хоҷагии пешакӣ бо худ доштааш 3 маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳими ӯ мезанад, ки дар натиҷа охирон ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. бо изи гарм гумонбаршуда дастгир ва бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ нисбаташ чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ шудааст. ба ҳамин монанд ҷанҷоли нафақахӯрон, ки ба содиршавии ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ анҷомид, дар ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба қайд гирифта шуд. Лаким Абдуқодирови 66 сола иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров санаи 28 ноябр тахминан соатҳои 13:30 дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Исфисор бо марди 72 сола ҷанҷол намуда бо мақсади қасдан расонидани зарар ба саломатӣ корди хоҷагӣ бо худ доштаашро ба тарафи ӯ ҳаво медиҳад, ки дар натиҷа ба қафаси синааш даромада ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ мебардорад. аз рӯи ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. идомаи барнома. милитсияи шаҳри Исфара изи ду ҷинояткореро пайдо намуд, ки дуздӣ аз манзилҳои иstiqomatӣ услуби ҳаракатҳои ғайриқонунии онҳо маҳсуб меёбад. тасарруфи моли майдаи шохдор ва лавозимоти рӯзгор ба гумонбарон нисбат дода мешавад. аз ҷараёни нишондоди гумонбарон дар ҷои ҳодиса гузориши навбатӣ омода шудааст. кормандони оперативии шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ахиран 2 нафар гумонбарони дуздиҳоро ғофилгир карданд, ки аз амалҳои тасарруфкориашон давоми моҳи ноябр ба милитсия шикояти ҷабрдидаҳо ворид гардида буд. дуздӣ аз манзилҳои иstiqomatӣ услуби ҳаракатҳои ғайриқонунии шаҳрванд Обидов Ҳукмиддин Умарҷонович соли таваллудаш 1980, иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ ва Ғиёсов Илҳом Ильёсович соли таваллудаш 1987 сокини ҷамоати деҳоти Сурхи шаҳри Исфара аст, ки моли майдаи шохдор ва ашёву лавозимоти рӯзгор ҳадафи яғмогариашон қарор гирифтааст. сокинони маҳаллаи Матпари, Мирсаид Миршакари ҷамоати деҳоти Зумрад ва ҷамоати деҳоти Хонободи шаҳри Исфара аз чапдастии гумонбарон зарар диданд. масалан, шоми 20 ба 21 ноябр ғайриқонунӣ ба манзили иstiqomatии шаҳрванд Алча Шарипова воқеъ дар ҷамоати деҳоти Зумрад ворид гардида 4 сар моли майдаи шохдор арзишашон 9000 сомониро тасарруф карданд. дар маҳаллаҳои Матпари ва Мирсаид Миршакар аз 2 манзили иstiqomatӣ яхдон, печка электрикӣ, гилем ва дигар лавозимоти рӯзгор ва дар ҳудуди бошишгоҳи Саҳроие дар ҷамоати деҳоти Хонобод 3 сар моли майдаи шохдор бо арзиши 7000 сомонӣ аз ҷониби гумонбарон Обидов ва Ғиёсов тасарруф шудааст. нишондоди дастгиршудагон ба тафтишоти пешакӣ аз он дарак медиҳад, ки дуздиҳо бо маслиҳати пешакӣ сурат мегирифт ва ғанимати бо роҳи ҷиноят ба дастомадаро гумонбарон байни ҳам тақсим мекарданд. бо муайян шудани шахсияти Ҳукмиддин Обидов ва Илҳом Ғиёсов, афроди ба ҷамъият зараррасон, нисбати онҳо бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид, ки оқибати нобакориҳо мебошад.
тавре дар барномаи қабле таъкид намудем ҳамасола дар арафаи таҷлил аз соли нав даст задан ба муомилоти ғайриқонунии маводи тарфгарӣ боиси ба ҷавобгарӣ ҷалб гардидани шаҳрвандон мешавад. ҳафтаи гузашта милитсияи суғд ду ҳолати муомилоти ғайриқонунии маводи тарфгарӣ бо иштироки ноболиғонро ошкор сохт. ҳарчанд қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон муомилоти маводи тарфгариро ҳуқуқвайронкунӣ ва ҳам ҷиноят эътироф намуда, дар қисми 2 моддаи 467 кодекси ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ ва дар моддаи 199 иловаи 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ба ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намудан, дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон истифода бурдан, ба соҳибати каси дигар додан ва хариду фурӯши маводҳои тарфгарӣ ҷавобгарӣ пешбинӣ намудааст, мутаассифона муомилоти ғайриқонунӣ бо маводи тарфгарӣ аз ҷониби ноболиғону ҷавонон ҳамоно мушоҳида мешавад. Кормандони шӯъбаи дуюми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров санаи 23 ноябр навраси 15-сола хонандаи мактаб Санҷар Ҳусейнов истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Хистеварзро дар муомилоти маводи тарфгарӣ гумонбар ва аз ӯ 7650 дона маводҳои тарфгарӣ садодиҳандаи намуди Треня ба истилоҳ хлопушка мусодира карданд, ки мехост бо арзиши 850 сомонӣ фурӯшад. Ман барои бизнес кардан харида будам. Онро шумо намедонистам. کجا گرفتی؟ قرقیز. شما چند پول خریداری کردید محصولات ترفگری را و چند پول درآمد می‌دیدید؟ 350 сом خریده بودم، 850 сом فروخته بودم. ба даст овардани даромади пулӣ, дилхушӣ аз садо ё фаввораҳои оташангези маводи тарфгарӣ омилҳое мебошанд, ки афроди алоҳида, бахусус наврасон, дидаву дониста талаботҳои қонунро нодида мегиранд. Дар шаҳри Конибодом низ аз ду хонандаи мактаб наврасони 16-сола 7520 дона маводи садодиҳандаи тарфгарӣ гирифта шудааст. Дар ҳаракатҳои наврасон аломатҳои таркиби ҷиноятӣ дар моддаи 199 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда ҷой дорад. бархе аз ронандагони воситаҳои нақлиёт ва ё волидон ба таври худнамоӣ кӯдакони то синни 12 солаи худро дар курсии пеши нақлиёт мешинонанд, ки ин хилофи талаботҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳ буда, дар аксар ҳолат боиси рух додани садамаҳои нақлиётӣ мегардад. мушоҳидаҳои охир нишон медиҳад, ки чунин қоидавайронкунӣ, яъне шинондани кӯдакони хурдсол дар нишастгоҳи пеши нақлиёт бештар шудааст. ин амали ноҷои ронандагон, ки оқибаташро фикр намекунанд, ҷавобгарии маъмурӣ дар пай дорад. маълум аст, ки ҳангоми нишастани кӯдакони хурдсол дар нишастгоҳи пеш онҳо дар аксар ҳолат ба бозӣ ва дигар амалҳое машғул мешаванд, ки метавонад таваҷҷӯҳи ронандаро ба худ ҷалб намояд, ки дар натиҷа оқибати онро тасаввур кардан ғайриимкон аст. бори дигар таъкид менамоем, ки иҷрои талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ барои ҳамаи иштирокчиёни ҳаракати роҳ ҳатмист ва дар сурати эҳсоси масъулият бехатарӣ таъмин мегардад. бо мақсади пешгирӣ аз чунин амалҳои нораво, яъне бархилофи талаботҳои шинондани кӯдакони то синни 12 сола дар нишастгоҳи пеши нақлиёт пайваста таъкид менамоем, ки ронандагон набояд ба чунин амал даст зананд. ин муқаррароти маҳдудкунанда ба он хотир аст, ки ҳаёту саломатии кӯдакон ҳифз карда шавад. таҳлили вазъи садамаҳои нақлиётӣ нишон медиҳад, ки дар гузашта бо сабаби шинондани кӯдакони ноболиғ дар курсии пеш ҳодисаҳои нохуши нақлиётӣ ба вуқӯъ певаста, дар натиҷа хисороти моливу ҷонӣ ба қайд гирифта шуданд. бо мақсади пешгирии чунин ҳодисаҳои нохуши роҳ нақлиётӣ аз тарафи роҳбарияти шӯъбаи бозаррасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Соғд чорабиниҳои мақсаднок, аз ҷумла рейду санҷишҳо дар шаҳру навоҳии вилояти Соғд пайваста гузаронда шуда, дар натиҷа ошкор карда шуд, ки ронандагон кӯдакони ноболиғи худро дар курсии пеш шинонида, бо ин амалашон талаботи моддаи 320 қисми 3 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистонро вайрон намуданд. нисбати чунин ронандагон дар доираи талаботи қонун чораҳо андешта шуда, барои дубора роҳ надодан ба чунин ронандагон ҳушдор дода шуд. зеро ронандагон бо ин амалашон метавонанд ҷони кӯдакони ноболиғ ва худро дар хатар гузоранд. ин буд гузоришҳои барнома барои имрӯз. ташаккур ба шумо, ки тӯли якчанд дақиқа моро ҳамроҳӣ кардед. огоҳ шудан аз оқибати кирдорҳои ғайриқонунӣ имкон медиҳад, ки дар муносибатҳои ҷамъиятӣ роҳи беиштибоҳро интихоб намоем, ки ба ҷамъият безарар бошад. ман майёри милитсия Акбар Шарифӣ бо ҷамъи ҳамкоронам ҳайати шахсии милитсияи Суғд ба шумо рӯзгори пурсаодат ва амну осоиштаро хоҳонем. то дидори навбати хайр.